вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон ҳамаи утоқҳои кории ин вазоратхонаро бо таҷҳизоти сабткунандаи видеоӣ ва садоӣ муҷаҳҳаз карда, аз ин роҳ мехоҳад аз фасодкорӣ дар фаъолияти кормандонаш ҷилавгирӣ кунад. Завқи Завқизода, муовини вазири рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон, рӯзи 22 январ зимни нишасти хабарии ин вазоратхона дар посух ба суоли Радиои Озодӣ дар бораи боздошт ва зиндонӣ шудани Аскар Нурализода, як масъули ин ниҳод гуфт ки ҳамакнун ба хотири пешгирӣ аз фасоди кормандон дар ҳама утоқҳои кории ин ниҳод камераҳои назоратӣ насб шудааст. Вай ҳамчунин афзуд ки ҳукумати Тоҷикистон пешниҳоди ин вазоратро дар бораи аз салоҳияти масъулони ин ниҳод берун кардани тасмимгирӣ дар бораи шомил сохтани сохторҳои барномаҳои давлатӣ қабул кард. Вай афзуд ки ҳамакнун гирифтани тасмим барои ворид кардан ба ин барномаҳо ба як комиссияи махсуси ҳукуматӣ вогузор шудааст, то ба ҳол таҳия ва иҷрои барномаҳои мухталифи иқтисодии кишвар, аз ҷумла рушди арсаҳои иқтисодӣ ва тиҷоратӣ бар дӯши ин вазоратхона буд ва ҳамакнун онҳо чунин ҳаққеро надоранд. Додгоҳи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе рӯзи 10 январи имсол Аскар Нурализода, як масъули ин вазоратро бо гирифтани тақрибан $500,000 ришва айбдор донист ва ба 11 соли зиндон маҳкум кард. ин мақоми собиқи вазорати рушди иқтисод тирамоҳи соли гузашта аз тарафи маъмурони оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия боздошт шуд. Мақомот гуфтанд ки Нурализода барои мусоида дар гирифтани $10 миллион грант ё кӯмаки бебозгашти давлатӣ аз як шаҳрванд дар маҷмӯъ $1 миллион хоста ба номи ҳамсари худ як хонаи сеҳуҷрагӣ низ талаб намуда буд. Ба иттилои расмӣ ӯ ҳангоми гирифтани $490,000 дар Душанбе дастгир шуд. дар пайи ин ҳизби ҳокими халқи демократӣ ӯро аз сафи худ ронд ва узвияташ дар маҷлиси ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе низ қатъ гардид. аммо Савринисо Холиқова, ҳамсари Аскар Нурализода, ба Радиои Озодӣ гуфт ҳамсараш дар додгоҳ худро бегуноҳ номида талош кардааст то даст надоштани худ дар ин ҷиноятро собит кунад. Холиқова дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ҳамсарам гуноҳ надорад ва ба доми фиреб афтодааст. Савринисо Холиқова гуфт хонаеро ки гӯё шавҳараш ҳамчун пора барои ӯ талаб кардааст, ҳеҷ гоҳ бо чашмаш надидааст. ҳамсари Аскар Нурализода инчунин гуфт худи шавҳараш дар додгоҳ исбот кардааст ки ҳамаи иттиҳомҳо нисбат ба ӯ тӯҳмат мебошанд. Наздикони Аскар Нурализода мегӯянд ӯ 33 сол дар идораҳои давлатӣ кор кардааст ва боре ҳам огоҳӣ нагирифта буд. онҳо мегӯянд додгоҳ ваҷҳои сабуккунандаи ҷазо алайҳи Нурализодаро ба эътибор нагирифт. Тоҷикистон дар шохиси ришвахории созмони шафофияти байналмилал ё Transparency International дар мақоми 152 ва дар яке аз зинаҳои поёнӣ қарор дорад. ба гуфтаи масъулони ин созмон, далелҳо нишон медиҳанд ки ришвахорӣ дар Тоҷикистон васеъ паҳн шудааст ва дар тамоми сатҳҳои ҷомеа вуҷуд дорад.